ассалому алайкум. Ман сигор мекашам, нос мекашам, арақ менӯшам, аммо чандин бор кӯшиш кардам ки аз ин кор даст бикашам, вале мутаассифона натавонистам. чӣ кор кунам ки аз ҳамин корҳо даст кашам? албатта дӯстони азиз, ин гуна суханҳоро мо бисёр мешунавем. бисёр ёру рафиқ бародарои мо ба ҳамин хел корҳо одат кардаанд ва мегӯянд ки мо наметавонем. дар асл инҳо ҳама сафсата ҳастанд. агар инсон иродаи қавӣ дошта бошад ба монанди ин мард иброҳим, аллакай метавонад ки аз ин кор даст бикашад. хуб, то охир гӯш кунед. як усули сигорро тарк кардан. ӯ сари худро дар қафаси мисӣ маҳкам кард то сигоркаширо тарк кунад ва тибқи гуфтаҳо маҳз ҳамин усули ғайриоддӣ ба ӯ кӯмак кардааст ки аз вобастагии чандинсола халос шавад. иброҳим юҷел аз Туркия дар давоми 26 сол ҳар рӯз 2 қутӣ сигор мекашид. пас аз он ки падараш бар асари саратони шуш вафот кард, ӯ ба худ қавл дод ки дигар ҳеҷ гоҳ сигор намекашад. сипас ӯ тақрибан 40 метр сими мисӣ, як сохтори ғайриоддӣ сохт. қафас пурра сари ӯро мепӯшонад ва танҳо як сурохӣ барои хурд барои нӯшидан бо найча боқӣ монда буду халос. калиди қафасро ӯ ба ҳамсараш дод то дар ҳар лаҳза худаш онро кушода натавонад. ҳар саҳар иброҳим пеш аз баромадан аз хона қафасро ба сараш мегузошт ва танҳо бегоҳ ҳангоми хӯрокхӯрӣ онро мекушод. бо вуҷуди ҳайрату таваҷҷӯҳи мардум, ӯ ба нақшаи худ содиқ монд. албатта чунин усулро тавсияномаи тиббӣ ҳисобидан мумкин нест, аммо худи иброҳим мегӯяд ки маҳз ҳамин роҳи ғайриоддӣ ба ман кӯмак кард ва ман бар ҳамеша кашидани сигорро барои худ тарк кардам. имрӯз бисёр ҷавонҳоро мебинем ки аллакай ба ин корҳо одат карданд. ҷавон ҳастанд, мо ғайри он мардое ки синну солашон аз 30-40 боло ҳаст ва ба онҳо мегӯем ки оё сигор кашидан барояд ягон кӯмак мекунад? мегӯянд не, бар ҷони мо зарар аст. медонем ки зарар дорад, медонем ки кисаамон холӣ мешавад, не ки беин намешавад. дар асл ин суханҳо ҳама сафсата ҳастанд. агар инсон ба худ қавл диҳад, гӯяд ки ман ба худ қавл медиҳам аз имрӯз кашидани сигорро, кашидани носро барои худ ҳаром медонам ва инчунин дигар аз ҳамин корҳо даст мекашам. ва агар иродаи мустаҳкам дошта бошад, бе ягон усули ғайриоддӣ метавонад даст кашад. аммо имрӯз мутаассифона ҳама корҳо аз ҷониби худи мо ҳаст ки мегӯем ки фалон шуд бемадошт. не, агар кӯшиш кунем, ғайрат кунем, иродаи мустаҳкам барои худ дошта бошем, аз ҳама корҳои бад раҳо хоҳем ёфт. ба монанди ин бародар, шумо ҳам метавонед, касоне ки сигоркаш ҳастед, раҳо шавед. танҳо ҳаракат аз ҷониби худи шумо ҳаст. бар ҳамаи шумо таъсиятӣ, саломатӣ, хонаободӣ хоҳон ҳастам.